фазилат ҳамагӣ 48 сол дорад, вале зиндагии душвор ва ранҷу азобҳои муҳоҷират ин зани тоҷиқро бармаҳал пир кардааст. азбаски саводи казоӣ ва ягон касбу ҳунар надошт, ӯ маҷбур шуд ба хотири дарёфти як луқма нон барои фарзандони зиндаятимаш муддати 13 сол дар мулки рус қатори мардон дар сохтмон кор кунад. тавре ки худи фазилат мегӯяд, кори вазнин ва азобҳои муҳоҷират оқибат ӯро маъюб гардонд. ман фазилаям айноҳияи сорум 34 будам, аз шаварам ҷудо шудам, хестам рафтам. вақти муҳоҷират рафтед фарзандатон чанд сола буданд? духтаракам 4 сола буд, бачам 14 сола. ягон маълумот касбу ҳунар доред? не, синф ҳафта тамом кардагима. хел кор ёфтед? осон буд? осон набуд. мо занако қиинтарака. инаша кор гуфтам, инаша пурсидам, кор ёфта дар омада кор кардам. дар куҷо кор мекардед? стройкода кор мекардам. чӣ кор мекардед дар сохтмон? ман лапотка да дастам, бел да дастам мекандам, чапа мекардам, қатори мардо кор мекардам. дар сохтмон кор мекардед? шартномаи меҳнатӣ доштед? не, шартнома надоштам. патент доштам, регистрация доштам, бо пули квартира медодам. ҳамқай ки кӯдакода ятика нонрӯӣ мекардам, ки кӯдакакои ман гӯшта намуд. вақти фарзандатонро бурдед ба муҳоҷират, дар онҷа мактаб мехонд? не, намехонд. ман буҷет надоштам ки ба я мактаб монам. фарзандатонам бемаълумот буд? бемаълумот бечарак ҳамхел кор карда гашт қати ман, ҳамхел ки ятикаки нони мо худмона ёбем, зиндагимонро барем. рӯзе шуд ки коробкаям партофтем, да берноям хор рафтам, да пеш метроям истодем. беазоб намеша муҳоҷирата. занако мехоҳам ки меран азоб намекашанд. тикаи нон надоштам хӯрдан. не ки мегуфтам очаҷон ман тинҷам, ки шояд модари ман дилаш зиқ нашавад. бе кӯдак равӣ осон меғалтада. фикр яктая. фикр якта мекунӣ, кор мекуниву зиндагита мебарӣ. кӯдак қати қиина, ба дараҷаш қиин азоб кард. азоба кашидам, беазоб нашуд. даже кӯдаки ман ҳози касалай, гурдоҳош уже тамом шудае. шумо гуфтед ки муҳоҷират маро маъюб кард. чӣ шуд ки маъюб шудед? маъюбӣ барои чӣ ки сарман мисоли гап задан, телефон қати гап задам, ҳамхе ғалтидам. сарам маъюб шуд. то ҳозир ман сарам лечение накардам, миён тамоман маъюба. шаб сӯхта мегирад, сар уже дигар дард карда меистад. 2 сол ман касалӣ кашидам. бачаҳои тоҷик апаҷон и бандагия яке нагзаре биё ма билетма гирифтам, шумо да билета гирифтан овардан, манам дар хонаи додарам зиндагӣ мекардам. чанд сол умуман дар муҳоҷират будед? я 13 сол шуд. шумо гуфтед ки ба хотири харидани хона аст. ба мақсадтон расидед? пули хона ҷамъ кардан натонистам. хай кӯдакаком дарои мекардам, хай модари маъюб доштам, индивалид мисол. чанд вақт шуд омадагитон? 1 моҳу 15 рӯз шуд. ҳам хел табобат гирифтаист? не, нагирифтам. не, хай охи буҷет надорам. ба занҳое ки нияти ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан доранд чӣ маслиҳат медиҳед? ба занҳое ки ба нияти мисоли муҳоҷират рафтан бояд ҷойи истоданашонро муайян кунанд, ҷойи корашонро муайян кунанд. гоҳе мераванд ҷо надоранд, азоб мекашанд, дар вокзалҳо хом мераванд, берунода хом мераванд, то ки ҷойи корашонро наёбанд, беҷои муайян нараванд. касе мегӯянд ки биё, и гапа фреба, гапа дурӯғ мегӯянд. ҳамҷода биё мегӯянд, пага меран телефонашон мекушанд. яхе ҷойи корхона барои ҷойи коршон ёбанд, да ҳамиҷа аниқ кунанд ва парида раванд. муроҷиат бе забони русӣ қиинтаракае. забони русӣ надонанд, беҳтар нараванд.